дилшод Назаров аз вазифаи муовини раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш барканор шуд. чемпиони олимпии Тоҷикистон Дилшод Назаров бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи муовини раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шуд. аммо дар бораи вазифаи нави ӯ дар ҳоли ҳозир иттилоъе нест. ба иттилои дафтари матбуоти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 21 феврал қарори дахлдори ҳукуматро дар ин бора имзо карданд. пеш аз ин Дилшод Назаров ноиби раиси кумитаи миллии олимпии Тоҷикистон интихоб шуда буд. ба гузориши хадамоти матбуотии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо қарорҳои дигари ҳукумат Шабнам Раҳимзода муовини аввали раиси кумитаи ҷавонон ва Сурaj Чоршанбезода ва Парвиз Собирзода муовинони дигари раис таъин шудаанд.